мардуми тоҷик, хуш омадед ба канали Арзанда. номи ман Нилуфар мебошад. имрӯз мехоҳам якду сухан дар мавзӯи тарбия, одоб ва рафтори кӯдак гап занем. ман худ модари ҷавон ҳастам ва як духтарчаи ширин дорам, ки ба наздики 2 сола мешавад ва ман ҳаракат мекунам, ки то ки духтарчаи ман тарбия ва рафтори хуб дошта бошад. дар бораи ин мавзӯъ ман бисёр видеоҳо тамошо кардам ва видеоҳо бо забони тоҷикӣ бисёртар аз нигоҳи динӣ гап зада шудааст, на аз нигоҳи халқ, балки аз нигоҳи модар. ва дар интернет сайтҳо бошад ин мавзӯъ хеле хуб гуфта шудааст. ва дар як интернет сайт ман хондам, ки олимон исбот карданд, ки тарбияи кӯдак 30% аз хун вобаста аст ва 70% дигараш бошад аз тарбияи падару модар вобаста аст. тарбия худ кай сар мешавад? яъне тарбия аз куҷо сар мешавад? тарбия аз оила сар мешавад. кӯдак аз хурдӣ аҳамият медиҳад, нигоҳ мекунад, аз худ мекунад, ки аҳли оила чӣ хел рафтор мекунад, чӣ хел гуфтор мекунад. ва агар ки шумо аҳамият дода бошед, ягон аҳли оила нохост ягон гапи қабеҳ занад, агар кӯдак ҳатман аз худ мекунад ва вай гапро такрор карда мегардад. ва мо бояд ҳаракат кунем, ки то ки ин нохушиҳо дар оила нашаванд. падару модар бояд бисёртар аҳамият ба фарзанд диҳад. ақаллан дар як рӯз каме ҳам бошад, ҳамроҳ нишаста бозӣ кунанд, китобчаҳо хонанд ё ки ягон чиро ёд диҳанд. ин бисёр тарбияи хуб мешавад ба кӯдак. ва вақте ки кӯдак ягон хатогӣ мекунад, ягон рафтори бад мекунад, набояд ки мо фарзандро ҷамъ кунем ёки гапҳои қабеҳ занем, дили кӯдакро ки ранҷонем. бо ин намуд рафтори мо кӯдак бемеҳр мешавад, сангдил мешавад, хапак мешавад ва ба худ як боварӣ намекунад. мо бояд ҳамеша кӯдакро дастгирӣ кунем, гапҳои хуб занем, то ки вай ҳамеша ба худ боварӣ дошта бошад. мо бояд ҳамеша донем, ки ҳурмату эҳтироми кӯдак нисбати падару модар, нисбати наздикони худ аз тарбияи падару модар вобаста аст. боз як аҳамияти зиёд додан дар кор ба тарбияи кӯдак дар назди дастархон, одоби кӯдак, рафтори кӯдак, хӯрдану нишастани кӯдак дар назди дастархон. модар бояд аз хурдӣ ёд диҳад ба фарзанд дар назди дастархон чӣ хел нишастан, чӣ хел хӯрдан. кӯдак ҳамеша бояд дар назди худ табуқчаи худро дошта бошад. масалан духтарчаи ман вақте ки 1 сола буд, ман ба вай хӯрдану нишастанро дар назди дастархон ёд додам ва худо ба шукр, ки ҳозир худаш нишаста мехӯрад. ва дар охир ман як хоҳиш дорам, аниқтанаш як идея дорам ва мехоҳам ҳамин хоҳиши худро ба шумо гӯям ва шумо ҳатман баҳо диҳед, ки хоҳиши ман хуб аст ё ки не. ин дар бораи системаи мактаб ва буғчаи Тоҷикистон аст. ҳамаи мо медонем, ки дар Тоҷикистон вақте ки ба синфи 1 мераванд, ба кӯдакҳо алифбову хондану навистанро ёд медиҳанд. вақте ки аз синни 3 солагӣ ба боғча медиҳанд, кӯдакҳо шеъру тарбияу одобро ёд мегиранд. ва ман мехоҳам, ки ҳамин системаро каме дигар кунанд. яъне вақте ки кӯдак аз синни 3 солагӣ ба боғча меравад, ба вай алифбову хондану навистану рақамҳою ва дигарҳоро ёд диҳанд. ва пеш аз мактаб қабул кардан кӯдакро як экзамен гиранд, ки то ки дар ҳақиқат ҳамин кӯдак хондану навистану алифборо медонад. ва вақте ки кӯдак ба мактаб меравад, ба вай бисёр осон мешавад шеър аз ёд кардан, ҳикояҳо хондан, ягон нақли хатӣ навистан дар бораи худ ва забонҳои дигарро аз худ кардан. ва боз дигар тарафи хубии ин система он аст, ки кӯдакҳо бисёртар ба боғча ҷалб мешаванд. падару модар бисёр ҳаракат мекунанд ба фарзандони худ алифборо ёд додан. ва ин ҳама фикрҳои ман буданд дар мавзӯи тарбия, одоб ва рафтори кӯдак. шумо низ ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед ва агар ин мавзӯъ ба шумо маъқул шуда бошад, ҳатман лайк монед. агар шумо меҳмони канали Арзанда бошед, ҳатман обуна шавед, пушаймон намешавед. ба ҳамаи шумо сиҳату саломатӣ, хурсандӣ ва тамоми хушиҳои зиндагиро хоҳонам. хайр.